чанд корманди хадамоти гумрук ки баъди аттестатсия аз кор озод шуданд ба додгоҳ шикоят бурданд. парвина раҳмонова яке аз онҳост ки 8 сол дар хадамот кор кардааст. мегӯяд аттестатсия ношаффоф буд ва онҳоро ноодилона барканор карданд. дар низомномаи тарзи гузарондани аттестатсия гуфтагиаст ки бояд ки ҷавобҳо дар муддати 1 ҳафта ё ки 3 шабона рӯз бояд ки ба корманд расонида шавад, аммо 1 моҳу 10 рӯз пас дар ҷои кор бевосита ба мо гуфтанд ки шумо аз кор озод ҳастед. баррасии шикояти парвина раҳмонова дар додгоҳи исмоили сомонӣ шурӯъ шуд. аммо ба суд хай мо даъво кардем ки мо розӣ нестем аз хулосаи комиссияи аттестатсионӣ, чунки мо ба саволҳо ҷавоб дода будем, мақсад ки қаноатманд шуда буданд, хай муваффақият гуфта сар баландона мо баромадем. баъд аз он чӣ шид дигар маълум нест. ба мурофиа хабарнигоронро роҳ надоданд. дар хадамоти гумрук гуфтанд аттестатсия нишон дод ки кормандон ба мақоми худ лоиқ набуданд, барои ҳамин аз кор хориҷ шуданд. парвина раҳмонова мегӯяд ин иддаои дурӯғ аст ва барои исбот далелҳои худро пеш меоварад. аз маҷаллаи гумрук мебошад ки дар ин ҷо ҳамаи дастовардҳо хизматҳое ки ман бе ягон ҷазои интизомӣ фаъолият намудам дар ин ҷо ҳамаш оварда шудааст. ман дигар намедонам ки барои чӣ чунин як шахсият, чунин як корманде ки дорои чунин дастовардҳо мебошад чӣ хел мувофиқат намекунад. ман худам то ҳол ҳайрон мондам. дипломи аъло гирифтед шумо? ин аз такмили ихтисос аст аъло. аттестатсияи кормандони гумрук аз моҳи май аз ҷумла бо иштироки намояндагони агентии хизмати давлатӣ доир шудааст. танҳо аз миёни 134 корманди раёсати минтақавии гумруки Турсунзода 36 нафар аз кор озод шуданд. дар хулосаи комиссияи аттестатсионӣ ки нусхаи он дар дасти радио Озодӣ ҳам ҳаст, гуфта шудааст аз 6 саволе ки ба парвина дода шудааст, ӯ ба 3 таи он нопурра ва ба боқимонда саволҳо посух надодааст. модаме ки ман тамоман агар саволҳоро нопурра ҷавоб надода бошам 14 балл аз куҷо пайдо шудагӣ аст. барои ҳамин ношаффофият зиёд ҳаст. 14 аз 10 1 балл. балли кофӣ барои гузаштан 15. шаффофияти баргузории аттестатсияҳо аз мавзӯъҳоест ки борҳо мавриди интиқод қарор гирифтааст. чунин назарҳое ҳам ҳаст ки ҳини аттестатсияҳо афроди дорову бонуфуз барои мондан дар курсӣ шонси бештар доранд. аммо агентии хизмати давлати Тоҷикистон пайваста ин гуна сару садоҳоро рад мекунад.